ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотаҷикистан. Бардоро хушомадед ба канали мо. дар навори имрӯза як навор фақат Hyundai Avantаҳоро ба навор гирифтагем. мухлисои Avanta дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаро лайкҳоро бизанед ва дар комментара Avanta бинависед. як навор дига Hyundai Avantаҳоро мемонем ва чӣ навуд мошине ки дар кораятон ҳатман дар комментара бинависед ва кадоме аз шумо агар мошинҳои фурӯшӣ дошта бошад дар рақамҳои рӯи экраномдагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наврҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем ва бардорро дастгир кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаро лайкҳоро бизанед ва видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. бардорро дастгир кунед. аз ҳар якдами шумо хоҳиш менем ки дастгирӣ кунед, ҳам лайкҳоро дариқ надоред, то ки мо наворҳоро бисёртар мекунем. мухлисои сечка дар комментария сечка бинависед. агар 10 нафар сечка бинависа, навори сечкаҳоро мемонем ва мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии мо бардоро Hyundai Avanta мебошад ки соли бариш 2012 объеми мотор 1.6 сӯзиш вориш бензин, коробка передашаш автоматаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад, ҳуҷҷат дорад, утилизатсия ҳаст, ҳамаш қоидави 100%. бардоро сӯзиш вориш бензини холия. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наршан 89000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаро лайкҳоро бизанед ва ҳатман кадоме аз шумо агар мошинои фурӯшӣ дошта бошад дар рақамҳои комментариябдагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунем. мо дар наврҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. ҳами қати ҳами дору саргардону ҳами дору мара девона када қати ҳами Клинтон бародаро нигоҳ кунед. ҳами дору насанде дар бораи мардонагия калон ғаф ва дар бораи ҳами вируса мекиша. ҳақиқатан ҳами чой мехӯрам намехӯрам ки бародаро инами қилпас сабчи охирсан шин кадоми дору нигоҳ мекунам. асбобу анҷомаш рулеткаш ба дар дасташ ҳам бародар бародар гӯш кунед. матра дига торро намекунам. ва барои ту дору овардум макон маҷнун меган ира барои простатит химикӣ барои ҳамхӯбагӣ. баъд бародарое ки пешоб тез мерем беҳад дору хуба. яке аз беҳтаринош ия биюм беҳтараш инам биохес меган полни худ доруи беҳтарина ки истеҳсоли Малайзия бародаро. баъдан бародаро инаи доруи ки дар дасти ба бибинед новобаста зани марди кам тарак ҳами куталиро мебурӯи ҳакас мекунӣ. манама муроҷиат ки результати 100% оригиналаш бо боварӣ бародаро занг бизанед. мошини навбатии мо бардоро Hyundai Avanta мебошад ки соли бариш 2008 объеми мотор 2.4 сӯзиш вориш бензин, коробка передашаш автоматай ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин корейская, краскаш родной, утилизатсия ҳаст, тонировка то моҳи июни 2026 километр, пачка 4 баллон нав. мошин ҳолатиш беҳтаринай, салонаш тозакай. мошин камтар арзон ҳам мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нарша 95000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. мошини навбатии мо бардоро Hyundai Avanta мебошад ки соли бариш 2009 объеми мотор 1.6 сӯзиш вориш бензин газ, коробка передашаш автоматай ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, утилизатсия ҳаст, ҳуҷҷат ҳаст, ҳамаш қоидави 100%. ҳолати мошин беҳтаринай бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 85000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардорро дастгир кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаро лайкҳоро бимонед ва дар комментария мошине мехозед ки тона номашро бинависед. мо ҳам номи мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем ва кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошад дар рақамҳои
комментариябдагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наврҳои оянда пешкаши харидорро мекунем. мошини абатимо бардоро хундаи аванта мебошад, ки соли бариши 2014 абиёи мотор 1.6 сӯзи шувориш бензин. Коробка передаш 6 автоматаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст, ки мошин вагонаи Корея 1601-2026 рассамош кашидагиҳай бардоро, яъне ки як моҳ шидагӣ нест, рассамош каша. Утилизатсия ҳаст, ҳуҷҷат ҳамаш навай, ҳуҷҷатҳои солонае нав кардагиан, утилизатсия ҳастае бардоро. Мошин ягон майда расход надора. Монитор заводской, мотор, коробка зурай ҳамаш қоидавияй бардоро. Краска раднои хичай. Муомилат дорад, расход тамоман надорад, соҳиби мошин гуфтааст бардоро. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 110 000 сомонӣ гуфтааст, ки боз савдо ҳам мешавад. Рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. мошини абатии мо бардоро хундаи аванта мебошад, ки соли бариши 2014 абиёи мотор 1.6 сӯзи шувориш бензин. Коробка передаш 6 автоматаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст, ки мошин вагонаи мошин Корея ҳама ҷош 100% солона ҳуҷҷат дора, утилизатсия ҳаст. Нашод мошин ҳама ҷош мақсад қоидавия, ягон расходи камбудӣ надора мошин тамоман. Фақат харидори конкретна занг бизананд, беҳуда занг назананд, гуфтааст соҳиби мошин. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 110 000 сомонӣ гуфтааст, ки боз савдо ҳам мешавад. Рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгир кунед, лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед ва дар комментария ҳатман фикротона бинависед.